агар ҳавас кардӣ боре мехоҳӣ футбол кунӣ, марҳамат полияи Сорбон арзон аст фаровон. Агар сичидӣ ошиқи гушнаи хурдан мехоҳӣ, марҳамат кун полия биё ништага ё шои Сорбон. ё агар мехоҳӣ хиттасанҷи футболда чӣ хели биё полияи Сорбон ва футбол мекунӣ. қатимон ба Ористону қалача литсеву панҷовуну ҳама ябор гӯеку байни модаки чемпион ҳамаи ҳар ҷо омад ва хуршид газони Сорбон ҳама дод занен ба овоз чемпион ба Ористон. ҷои дамгириву карту курорту бахши мустақим бильярди экрани калоношу футболу магазин ҳамаи чӣ миёбӣ теҷ. марҳамат бародарон суроға ворух ҷӯида, марҳамат газони Сорбон. мехоҳӣ футбол кунӣ вале намедонӣ дар куҷо? пас газони Сорбон суроға деҳаи ворух ҷӯи дам газони Сорбон. телефонҳо 98 681 34 40 газони Сорбон.